салому дуруд мегӯем ба ҳар яки шумо тамошобинони ҳамешагӣ барномаҳои дидании телевизиони Танин. Ин ман боз Неъмат Салимзода бо нашри навбатии барномаи Комментшо меҳмони имшабаи шумо ҳастем. дар моҳ 1 апрелро гурӯҳе рӯзи ханда мегӯянду гурӯҳи дигар рӯзи дурӯғ мегӯянд. барои ман беҳтар он аст ки рӯзи ханда бошад, чун мо ба ғайр аз 1 апрел ҳар рӯз ҳам дурӯғ мегӯем. гапро аз 1 апрел ва рӯзи ханда оғоз кардему биёед хабари аввалинамонро ҳам ба ин мавзӯъ мебахшем. 1 апрел дар Сочи, Русия, мардум як мошини калонро диданд ки дар он овезаи таблиғотии шоу барномаи нав бо номи Вечерний Харламов часпонда шуда буд. ҳатто он ҷо навиштаанд ки ба наздикӣ. мардум ҳам дар ҳолати шок буданд, зеро 1 сол мешавад ки дар шабакаи аввали Русия барномаи Шоми Ургант қатъ шуда буд ва то ин рӯзҳо овозаҳои зиёд буд ки барнома дубора пахш мешавад, вале бидуни худи Иван Ургант. аммо барои мардум ҷолиб буд ки ба ҷои ӯ кӣ меояд. масъулони таблиғоти ҳаҷнигор ва ровии шоу барномаи Comedy Club Гарри Харламов ҳам дар ин бора ба расонаҳо ва мардум воқеияти ин хабарро ошкор накарданд. Это что, это у нас вместо Урганта теперь Харламов? Интересно. вале бадтар Гарри Харламов дар инстаграми худ иқрор шуд. ӯ навореро гузошта дар шарҳи он навишт ки ин мардумро ҳаяҷонзада кард ва ин танҳо барои шӯхии 1 апрел буд. дар шарҳи он бошад аксар обуначиён иқрор шуданд ки ин шӯхӣ тавонист боварияшонро соҳиб шавад, чун идеяи бад набуд. дӯстон, мо аллакай ба даҳаи дуюми моҳи шарифи Рамазон ворид шуда истодаем. оё медонед ки дар майдони Стенфорд бирҷи клуби футболи Челси барои мусалмонон ифтор ташкил карданд. ин ташаббус дар доираи лоиҳаи хайриявии Ramadan Pen Project ташкил шуда, ҳадафи он иттиҳоди мардум дар ин моҳ арзёбӣ мегардад. бояд бигӯем ки дар клуби футболи Челси низ мусалмонон бозӣ мекунанд ва Стенфорд Бриҷ аввалин варзишгоҳи Премер Лигаи Англия гардид ки дар он ифтори кушод баргузор шудааст. ҳамин чанд вақти охир ман эҳсос кардам ки ситораҳои шоу-бизнеси тоҷик дар Инстаграм миллионер шуда истоданд, яъне обуначиёни онҳо ба миллионҳо мерасад. репсаро ва блогери тоҷик Барон дар моҳи гузашта навори кӯтоҳе гузошт ки бо дӯстонаш нишастааст ва худ бехабар аз он ки обуначиёнаш ба 1 миллион расиданд. Акай берӯз 1 миллион шид. Ма яким одам миллион шидам, ай блогерой, офизой. тавре дидед, Барон савол медиҳад ки ман аввалин миллионер байни сарояндаҳову блогерони тоҷикам? мо бошад ҷавоб медиҳем ки Беҳрӯзҷон, не, шумо аввалин миллионер нестед, зеро пештар аз шумо шогирдатон Абдурозиқ миллионер шуда буд дар Инстаграм. дар баробари Барон, ровӣ ва блогер Сабринаи Назрӣ низ ба наздикӣ соҳиби 1 миллион обуначӣ шуда, онро қайд намуд. бадтар мо огоҳӣ ёфтем ки Мадина Акназарова ҳам миллион обуначӣ кардааст. ба фарқ аз Барон ва Сабрина, Мадина ҳатто тугмаи кабуд аз Инстаграмро соҳиб аст. дӯстон, ба саволи он ки чаро Барон тугмаи кабудро нагирифтаасту дигарон бо обуначӣ кам ҳам ин тугмаро доранд ва дар умум аз шоу-бизнеси тоҷик ки чунин тугма дорад ё ин тугма барои чӣ лозим астро дар барномаҳои оянда гуфта мегузарем. фақат интизор бошед. сарояндаи шинохтаи мо Дилноза Каримова дар YouTube аз бекстейҷи намоҳанги нави худ ки ёдам ояд ном дорад хабар дод. дар он лаҳзаҳо аз оғоз ва сабти намоҳанг нишон дода шудааст ва ҳатто ҳунармандонро барои ин намоҳанг санъати нонпазиро омӯзонидаанд. барои чӣ нонпазӣ? аҳа, ба фикри ман ин суруд аз саргузашти худи Дилноза Каримова гирифта шудааст ва шояд падари Каримова нонпаз буд. дар нақши падар Шӯҳрат Раҳматуллоев бозӣ кардааст. дар Инстаграм низ Дилноза порчаи сурудро гузошта гуфтааст ки ба наздикӣ онро пешкаши мухлисонаш мегардонад. ҳатто ба навиштаи ӯ онҳо ин лаҳзаҳоро қариб 4 сол боз интизор буданд. дар идома Дилноза аз обуначиён ва ҳамкасбони худ ҳам гиламанд шудааст, зеро ба навиштаи сароянда эҳсос кардааст ки дар зери навигариҳои ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ лайку комментҳо кам ҳаст. ҳатто ҳамкасбон чизе наменависанд. барои ҳамин гуфтааст ки дар корҳои эҷодии ӯ вақту маблағи зиёд сарф мекунад ва бовар дорад ки ба корҳояш баҳои баланд медиҳанд.
шояд шумо аллакай донед ки дар озмуни байналмилалии Евровидение 2023 Русия ва Беларусия иштирок намекунанд, аммо ҳоло гап сари он аст ки агар озмун бе Русия бошад, вале бе русиягӣ озмун намегузарад. Аниқтараш имсол дар ҳаёти гурӯҳи чехии Весна Алесияи Руставор иштирок дорад. Алесия 25 сол дошта пианино навоз аст. Вай соли 2016 ба Чехия меояду баъди 2 сол ба ҳаёти гурӯҳи Весна ҳамчун вокалист мепайвандад. Ин гурӯҳ бо суруди My Sister's Crown дар озмуни Евровидение 2023 баромад мекунанд. Крил Шучер, блогери рус ки чанде пеш дар хиёбоне аз духтари тоҷик хост бар ивази айфон ӯро буса кунад, дар як навори кӯтоҳ аз тоҷикон узр пурсид. Навори пештараи ӯ дар ютуб сару садоҳои зиёдеро дар ҷомеаи мо ва махсусан муҳоҷирони тоҷик барангехт. Баъд аз он ӯ худро доим дар ҳоли хатар эҳсос мекард ва ҳатто шаттаи обдоре ҳам аз тоҷикони мо хӯрда дар беморхона бистарӣ гашт. Баъд аз рухсат шуданаш Крил бо нашри наворе дар саҳифаи ютубаш бо унвони «Ман ҳақ набудам» мегӯяд: мехоҳам аз мардуми тоҷик барои он навор ва ҷанҷоле ки пас аз нашри видео сар зад узр пурсам. Ҳоло Шучер он видеои ҷанҷолиро аз саҳифаи худ пок кардааст. Я вышел из больницы, и в больнице очень много поменялось, и я переосмыслил вообще свои ценности, переосмыслил свой путь и так далее. Дело в том, что я хотел извиниться перед таджикским народом за видео и за конфликт, который это видео породило. Я видел, как люди ссорились, я видел, как люди, многие были в гневе, в ярости и так далее. И я хотел искренне извиниться перед всем таджикским народом за вот это вот видео, которое я опубликовал, которое распространилось и так далее. И это видео я уже удалил. Жизнь слишком коротка, чтобы тратить ее на гнев, на ненависть, на вражду и так далее. Анджелина Джоли аллакай барои таъсис додани бренди Atelier Julia ҳуҷҷатҳояшро супоридааст. Ӯ ният дорад зери ин бренд либосҳои фирмавии фармоишӣ ва ҷавоҳироти фармоиширо ба фурӯш гузорад. Гуфта мешавад ки Анджелина 1 сол аст ки болои ин лоиҳаи тиҷорати худ кор карда буд. Бартарияти ин тамға сифати баланди онҳо гуфта мешавад. Ташкили тиҷорат барои Анджелина кори нав нест, зеро ӯ соли 2008 тиҷорати виноро бо шавҳари собиқаш оғоз карда буд ки он сабаби судбозии онҳо гардида буд. Ҳамчунин Ҷоли истеҳсоли Равғани Алиеvaро ба роҳ мондааст. Ҳазбулло Магомедов ё ҳамон Ҳазбек аз обуначиёни худ барои кирдори нодурусташ бо гурбаи худ бахшиш пурсид. Гап сари ин ки ӯ дар як видео ба сари гурбаи худ зӯрӣ карда ҳатто таҳдид мекунад ки гӯшашро мебурад. ғайри чашмдошт обуначиёни ӯ ба худи Ҳазбек дарафтода кори ӯро баҳои паст доданд ва кор ба ҷое расид ки онҳо аз саҳифаҳояш даст кашиданд. худи Ҳазбек ин гуна вокунишҳоро интизор набуд ва маҷбур шуд ки дар як навори дигар аз ин кирдори худ пеши обуначиёнаш узр пурсад. Я понимаю, что люди ждут, где я все запишу, чтобы на мне потом вот так напасть на мою ошибку. Типа, ты это делаешь, ты не то делаешь. Вот так. Я чуть, потому что она фигню сказала, я чуть ухо потянула и все. Я кошку чем сильнее люблю. Если я кошку не любил бы, я дома не держал его вообще. дар бораи гурбаи Ҳазбек гуфтему акнун биёед як воқеаи ҷолиберо ҳам гуфта мегузарем. Тавре медонед, аввали моҳи феврал дар Туркия заминларзаи сахт рух дод. ҳамин чанд рӯз пеш дар расонаҳо хабаре нашр гардид ки дар дохили он вайронаҳо наҷотдиҳандагон як гурбаеро пайдо карданд ки то имрӯз зинда буд. соҳиби ин гурба баъди заминларза ва ҷустуҷӯҳо номедона он ҷоро тарк карда буд. ҳоло он гурбаи думшикаста муолиҷа мешавад. дар он солҳо шояд баъзе аз мову шумо таваллуд нашуда будем, вале аз мо калонҳо бозии таърихи Майк Тайсон ва Эвандер Холифилд ду ситораи бокс дар вазни вазнинро ёд доранд. ин бозӣ дар Лас Вегас соли 1997 сурат гирифт. ҷои хотирмони бозӣ дар он аст ки Тайсон гӯши ҳарифи худро чунон сахт газидааст ки ҳатто порчаи гӯшт дар даҳони Тайсон мондааст. то ҳамин чанд сол пеш худи боксёр аз ифшои ин амалаш худдорӣ мекард ва дар охир иқрор шуд. Майк гуфтааст ки дар он бозӣ мехост ҳарифашро
ҳатто ваҳшона бикушад, вале баъд аз як нокдаун ӯ контролро аз даст дода гӯши ҳарифашро газидааст. Барои ин кор ӯро ҷазои сахт доданд, яъне барои 2 сол аз иштирок дар мусобиқот маҳрум шуда $3 миллион ҷарима супорида буд. ситораи кореягӣ Ҷон Кук аз BTS сафири тамғаи либосҳои Calvin Klein дар ҷаҳон гардид. Ба гуфтаи ин ситораи 25 сола, ӯ аз барвақт боз ҳаводори маҳсулоти ин тамғаи ҷаҳонӣ буд. Дар саҳифаи инстаграми ин ширкат аксу наворҳо бо иштироки Ҷон Кук аллакай паҳн шуда истоданд. Худи сароянда навиштааст ки ман бо мусиқӣ бо ҳаводорони худ суҳбат мекунам ва ин барои ман хушбахтист ки акнун бо онҳо бо услуби нав робита мекунам. хотиррасон мешавем ки Ҷон Кук узви поп гурӯҳи номи BTS буда миёни ҷавонон шӯҳрати беандоза дорад. Ин сароянда аз номи гурӯҳ бори нахуст бозиҳои чемпионати ҷаҳонро дар соли 2022 ҳусни оғоз бахшида буд. дӯстони азиз, бо ҳамин мо барномаи имшабаи худро низ ба анҷом мерасонем. моро дар Instagram, Facebook, Telegram ва YouTube бо номи TV Ertanil пайдо карда метавонед. то дидор, хайр.